ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдарои сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 23 август соли 2025 навор кардем баҳри шумо. чӣ хел ки сараввал бардоро пеш аз дохил шудан ба навор хона 149 000 дар ҳақиқат ҳаст. лайкора мезанем. касоне ки дар канали мо нав омада бошанд, дӯстони азиз, ҳатман обуна шудан фаромӯш накунед. барои реклама кардан метавонед ки дӯстон муроҷиат кунед. хона бошад, мошин бошад, техника чизе бошад бардоро, фақат дар WhatsApp ё ин ки Telegram имо метавонед ки муроҷиат кунед бардоро. вақти на он қадар зиёди шуморо ҳам мегирам бардоро. хулоси гап, камтарак ба ҳазур бошен, навор дарозтаре. ба якум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ бардоро дар ноҳияи Сино, дар ҳамин Гипразен бардоро, назди мактаби рақами 91, бозори Деҳқон бозор айда боша ҳамон тарафта. як ҳуҷра дура 34 метри квадратӣ, 280 000 сомонӣ. рақамҳои 282 02 марҳамат занг бизанед. таъмир шабгин агар бад нестай. ҳамон ҳуҷҷатхона бардоро як аст. ҳуҷҷатҳо ҳама пурра омода кардагӣ назди мактаби рақами 91, назди бозори Деҳқон бозор. як бирем бардоро. и хонаро сига ошёнаш сокилӣ аст. яъне ки боз сокилӣ бовар кунед, агар ҳамин мисол бениҳоят қимат шид квартираҳо. рафта аз наздик бибинед. маъқултон шава агар қатъи якамон суҳбат кунед ва ягон чиз дига насиб боша мегзара. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. ям боша бардоро дар ҳамин Корбонай, дар граф завода нихтараш. як ҳуҷра 33 метри квадратӣ дорад, дар дуюм ошёна қарор дорад хади ҳамин. ҳолаташ бо таъмири нави замонавӣ. капитални ремонт мегӯку бардоро. чотка ремонтка аге медорӯ зиндагӣ мекунӣ тамом. як ҳуҷра дар дуюм ошёна 300 000 сомонӣ нархи ҳамин квартира гуфтесан. рақамҳои 205 55 19 62 марҳамат занг занед. медонед ки аллакай Корбон ҷои хубай бардоро, тамоми намуди техникаҳо ҳаст, яъне ки аз ин сабаб мушкил намекашед шумо. ҳамон ҳоҷатхонаш бардоро як аст. гуфтамтон, агар маъқултон шава, харидорҳо агар бошен шумо бардоро, ин марҳамат рафта аз наздик боз бибинед хонара, қатъи якамон бишинед суҳбат кунед, бо насиб боша шумода арзон мекунед ягон чиз дига. вироди хона бад нестай. ҳуҷҷатош ҳама пурра омодаи. ба эълони сеюм мегзарем ки ба мо равон кардан бардоро ки тест тайёр карданин, шустрин, мақсад бигӯен ки якама бизнес мекунам, ягон роҳош бошад, бо 25 000 сомонӣ як боз камтар дига таъмир мекунем бардоро. шумо мира вагони фурӯшӣ аст, дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. ҷамоати сари киштӣ дар деҳаи Маҳмадшодӣ поёнай. вагон ду хона ибората бардоро, як калидор дура, як калидор ҳамеша. як хонаш камтарак бардоро ремонтталабай, дигариш состарай. ина марҳамат барои бизнес кардантон, дӯстои азиз. мақсад ягон нуқта дошта бошен дар ҳамо Душанбе, ё ин ки тамоми намуди гӯшаоконаре ки ба бозор наздикай, метавонед ки ҳамира харидорӣ кунем бардоро. 25 000 гуфтеса, бо арзон мекунем. ҳамин рақамҳое ки дар поён мондагием WhatsApp 61 марҳамат муроҷиат кунед. ба чорум эълон мегзарем. боз як квартираи дигар дар шаҳраки Балх, ҷамоати Балхӣ, Калхозобод бардоро. кӯчаи Гагарин. иборат аз 3 ошёна. дар сеюм ошёна аст, яъне 49 метри квадратӣ дорад масоҳаташ бардоро, бо нархи 290 000 сомонӣ. чотка майда карда, камера кардагиам, равон кардан ман имрӯз бардоро баҳри шумо пешкаш мекунам. хоҳишмандам ай аввал то охир наворо тамошо кунед. хонаи хубай, бовар кунед, агар бениҳоят хонаи нағз. обу свет ҳаст. бозору масҷид, беморхона бардоро ё қарибай, аптека ва магазин, ҳеҷ чизо дар наздикиш бардоро. хона дар шаҳраки Балх аст, ҷамоати Балхӣ.
колхозобод мега кӯчаи Гагарин. ина марҳамат касоне ки харидор бошанд, агар рақамҳои 007 11 07 52 WhatsApp дора акамон ва ҳам дастӣ. рафта аз наздик бибинед хонара. таби дилтон боша, агар маъқултон шавад, агар харидорӣ кунед. хуб дӯстони азиз, гуфтем дарсаим ошёна аст, иборат аз ду дархона. ҳаммому ҳоҷатхона ҳастай бардоро. дар ин масъала умуман тамоман дилтон дур нарава бардоро. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омода ҳастанд, фақат ки харидорҳо марҳамат занг бизанед. хона бад нестай е бача. дар шаҳраки Балх касоне ки харидор бошанд, агар ремонти замонави чихе ки хитон дида истодаен баркина гап зайра. ремонтҳо хуб ҳастанд. хона ништияк дар наздикиш тамоми намуди мағоза ҳастай. яъне ки аптекаам ҳастай, беморхонаам ҳаст, масҷид, бозор ҳастай, ҳатто бардоро ҷош ҷои хуб. кухниша бинен бениҳоят хуб аст. ака ихтиёртон маҷбуртон намекунам. 290,000 сомонӣ мега, қариб ки 50 метри квадратия, 49 тахайна. ду ҳуҷра дора, сеюм ошӯна дай. ака дар сеюм ошӯна бардор ҳеҷ вақт шумо да ака лифт дар кор намешавад. се ошӯна на он қадар ошӯнаи баланд аст. хонара хитон бинен ҳолатша састенша. агар ки маъқултон шавад, боз рафта аз наздик бибинед. средни нарх аз номи канали мо агар занг бизанем, бо арзон мекунад. ба панҷум эълон мегзарем. боз як квартираи бениҳоят хуб ки шумо бардоро бо чашми чор даромада тамошо кардем ки кани дар куҷо бошад бо нархи 149,000 сомонӣ. ин квартира бардоро дар ноҳияи Фархор аст, дар кӯчаи Рӯдакӣ назди мактаби Айнӣ. пушти 777 назди пажарни меган, ана ҳамон тарафтай. ду ҳуҷра дорад, қариб ки 60 метри квадратия. о гитара ҳам доштааст бардоро. қариб ки 60 метри квадрати, яъне ки 59 метр дар дуюм ошӯна бо нархи 149,000 сомонӣ. ремонтора бинем бардоро хитон. ҳолата састайнира бениҳоят хуб аст. рақамҳои 870 43 92 92 ина марҳамат занг бизанед касоне ки харидор бошад. таъмирш бо таъмир. ҳамон ҳоҷатхонаш бардоро ҷудо аст. ҳуҷҷатҳо ҳама пурра омода аст. фақат мунтазирем харидори аниқа. бардоро бигирем ки бо қимат мешавад. бовар кунед. агар ба шашум эълон мегзарем. боз як квартираи дигар дар шаҳри Ҳисор аст, дар 8-ум микрорайонаш, дар назди бозор. ду ҳуҷра 40 метри квадрати дар 5-ум ошӯна. бардоро дар Ҳисор буда хоҳиш карден, яъне ки агар ҷон илоҷ боша хона арзонтар, пешниҳод ки мо харидори ҳақиқӣ ҳастем. ина марҳамат дар 8-ум микрорайони шаҳри Ҳисор, бубахшед хуҷанд гуфтад, дар шаҳри Ҳисор, дар 5-ум ошӯна 279,000. рақамҳои 977 50 11 52 марҳамат занг бизанед. 5 рӯз пас ин хона пурра тайёр мешавад мега. 5 рӯз пас. яъне ки ако месӯзану бизнес мекунам хеле. ба эълони ҳафтум мегзарем. боз як хонаи бениҳоят хуб ки 3 ҳуҷра дорада, ҳавлиш 4 сотиқ замин бо чунин ремонтҳо бо нархи 245,000 сомонӣ бардоро дар Фархор аст, дар кӯчаи Умари Хайём аст бардоро. 3 ҳуҷра ҳавлиш боша 4 сотиқи дигар замин дорад. ҳолатиш састаянш бад нест. кӯчара дестан, ҳақ ҳамсоя бардоро зиндагӣ кардестанд. мадами хонаи замини маъқулая, баъд дарахтҳои бисёр дошта бошад, бениҳоят хубай. рақамҳои 978 77 00 да марҳамат бардорои ман занг бизанед. мегзарем ба 8-ум эълон. боз як хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор. дар Ҳисор дӯстон маҳаллаи Хушманзар меган. 4 ҳуҷра дорада, 3 сотиқи дигар ҳавлӣ дора. иборат аз 4 ҳуҷра, 3 сотиқ замин. 220,000 сомонӣ нарх. ана иҷа да акамон аралақча ёфтааста, тапкора пир карда да иҷа. агар шумо ҳоҷатхона бирем бардоро лой нест. таъмирш бо таъмир шкатур кардагия бардоро аллакай хитонида истодаен.
میخواین که باقی مونده معلومات را از خود یکا بپرسین حالش سیستانش چه خیلی بدنشه. رقم های 919 33 62 14 ده مرامت زنگ بزنیم. حوالی نوای چود کرمون کردگی تخونم دوره، یعنی که پدول. اگر که بانکا کنیم رو در پدول میمونید. با نهم اعلان میگذاریم. باز یک خانه فروشی دیگر در ناحیه رودکی است. در ناحیه رودکی دوستان اینمی سفینه تا پاسیولکا 3 کیلومتر ای راه پولی باشد دوستان من 3 سومونی است. در ناحیه رودکی خودی همین خانه 2 حجره دارد. حاضی نرخش میگم خواهشمندم اگر که ارزنده باشد در همین نرخ در کانال ما ابونه شین. هر روز هم خیلی خونه ها نصیب باشد. تو با قدر امکان پیشکشتون میکنم، یعنی که خریداری میکنین. 277,000 سومونی 2 حجره اگه در ناحیه رودکی ای سفینه تا پاسیولکا 3 کیلومتر، یعنی که راه هسته 3 سومون راه پولی. رقم های 901 11 36 76 تا مرحمت زنگ بزنیم. باقی مانده معلومات را خود یکا پرسین. بعد هم اعلان میگذاریم. باز یک خانه ارزان دیگر که دارای 4 حجره هست بردارو 1 ساتیق دیگر زمین دارد در شهر خاروخ دهه خیرج میگم بردارو دهه خیرج با نرخ 250,000 سومانی 4 حجره اگه 1 ساتیق دیگر زمین دارد. رقم های 901 0008 37 مرحمت اکده زنگ بزنید. تعمیر شب بگیرین اگر برادرها خیلی سردنیه. اگه باید از خریداری کردن باز یک جای دیگر یا جای نیم جای دیگر جای تعمیر کنی دارد. 100% نیست. شما اومده پریما یعنی که زندگی کردن نمیتونید برادرها در نزدیکی مکتبی رقم 9 جای گیره به نهایت جای خوبه برادرها موافق برای زندگی کردن. حوالی خیلی خورده نه که امکانیتی باق کردن هم هسته. جای دمگیری یعنی خواهشمند مردم در کانال ما یک تایی لایک بزنید، ابونه شین. برای ریکلام کردن میتونید که مراجعت کنید مردم. کانال افتو تیوی برای چنین خانه های زیبا و برای زود سودا کردن است. با شما مردم تشکر میگم تا همین دم با من بدید نواری ما را تماشا کردن. من از این میندار تا نوارهای آینده. خداوند یار مددگارتون باشد دوستان. اگر وقتی زیاد شما را گرفته باشیم یگان گپی پست بلند زده باشیم مردم پیشکی از ریزیاد. پناهتون به خدا.